Тарабхонаи «Бурак» бо дуруду сипос маззаписандонро пазироӣ мекунад. Ин ҳама муддат бо пешниҳоди лазизтарин анвои ғизо, хизматрасонии олии дараҷа мо боварии шуморо ба даст овардем. Аз ин ба баъд боз ҳам лазизтар ва болотару зеботар. «Бурак», фазои комилан дӯстона. Телефон барои фармоиш: 99 999 20 08. Ту гапа мани ёшавӣ, ту гапа мани ёшавӣ, и ба кас намегум, ба кас намегум, ба кас намегум. Дилбару дилдошавӣ, дилбару дилдошавӣ, и ба кас намегум, ба кас намегум, ба кас намегум. Биё, биё, дилбараким, биё, биё, дилбараким, ёри зи ҷон беҳтараким, боз фидоят сараким, ба кас намегум, ба кас намегум. Браво, браво! Раҳмат калон. Ҷеле, сифат, зебогӣ, каммасраф ва иқтидор. Хиёл мекунам, ки ҳаматон дарак ёфтед, ки меҳмони барномаи мо имрӯз кист. Эбигейл. That's it. Духтари зебо, меҳмони азизи мо, ва аз номи ҳамаи шумо ман дуруд мегӯям ба Эбигейл. Hello, nice to meet you. Nice to meet you also. I'm happy. I'm happy to meet you also. Abigail. Yes. Welcome to Tajikistan. Thank you. Хуш омадед ба Тоҷикистон. Шумо аслан чӣ тавр ба Тоҷикистон омадед? I was in Uzbekistan, and Uzbekistan not far, недалеко, not far from Tajikistan. And Аввал ман дар Ӯзбекистон будам, корҳои худамро доштам. Ҳангоме ки ман корҳои худамро тамом кардам, ба Тоҷикистон омадам. Як якним ҳафта истодам, баъд ба ман маъқул шид, баъд рафтам, баъд дубора ба Тоҷикистон so омадам. I came, I liked it, and then I came second time to Tajikistan. How many years you live in Чанд сол шумо дар I lived in Ӯзбекистон зиндагонӣ Uzbekistan кардед? about 2 years in Uzbekistan. Abigail. Эбигейл, ягон суруди узбекӣ медонед? I know some Uzbek song, but I forgot. I forgot. Yazabil. I forgot. I knew some songs, but I really forgot. But I speak little Uzbek. Yaxshimisiz? Tuzukmisiz, uchila yaxshimi, ishlar bila charchamadingizmi. So I still remember my Uzbek. Harakat qilaman. O'zbekcha bilan qo'shiq aytasizmi? Yes, Uzbekcha Bitta bilaman. Qo'shiq ayting. Alama lama lama, jengalama jengala, alama lama lama, jen jen jengala. Ин тарона таронаи Ҷаҳонгир буд, агар иштибоҳ накунам, сарояндаи хеле номдори Ӯзбекистон. Сипос мегӯем. Tell me about Акнун дар бораи yourself. худатон гап Oh, занед. thank you very much. I'm very happy to tell about myself to you. I'm honored. So, as you know, my name is Abigail. My surname is Awoleye. And Awoleye. Awoleye, yes. It's Awoleye. Our native name. And my Tajik name, Ganjina Bonu. Номи тоҷикии ман Ганҷина Бону. Ман аз Нигерия ҳастам ва аз рӯи касб ихтисоси асосии ман ин адвокат аст, аммо хобби, шуғли дӯстмедоштагии ман ин сурудсароӣ мебошад. Бисёр суруд сароиданро дӯст медорам. Ҳангоме ки суруд месароям, худамро хушбахт ҳис мекунам. Ман инчунин пианино менавозам ва гуфтан ба маврид аст, ки падари ман мусиқачӣ аст. Киро бештар ёд кардед? Хоб, падару модар, шуморо бисёр дӯст медорам, пазмони шумо шудам. Новобаста аз оне ки ман дар ин мамлакат ҳастам, онҳо бо ман хуб рафтор мекунанд, хуб меҳмоннавозӣ мекунанд, аммо шумо падару модар ҳастед. Шуморо хеле хеле пазмон шудам. Мехоҳам, ки ҳозир шумо дар бари ман бошед. Thank you. Thank you. Thank you so much. Аҷаб лаҳзаи пурэҳсос. Where are they? Онҳо дар куҷоянд? Ҳозир онҳо дар ҳамон мамлакате, ки ман ба дунё омадам, онҳо дар ҳамон ҷо истиқомат мекунанд, дар Нигерия. What kind of music Чӣ your гуна mom мусиқиро likes? модари шумо меписандад? She loves A lot of dancing music because she Модари ман dances very well. бештар сурудҳое, ки дар он сурудҳо рақс набз шудаанд, ҳамонро дӯст медорад, барое ки рақс карданро дӯст медорад модари ман. Биёед, ягон таронаро ба модаратон бибахшед. Oh my God, you will? Ìyá ni wúrà bíyebíye. Ìyá ni wúrà bíyebíye. Ó pọ́n mi fóṣù 9. Ó pọ́n mi fóṣù 9. Ìyá ni wúrà bíyebíye. Ìyá ni wúrà bíyebíye. Bravo. Thank you. Thank you so much. Thank Bravo. you for this Your opportunity. voice very nice, very Oh, good. Раҳмат калон, thank you very much. Abigail, Абигейл, are your дандонҳои teeth шумо табииянд? natural? Yes, it's I've I I've actually never washed before. It's all natural. I think it's genetics. Lips natural? Лабҳоятон чӣ? Yes, lips also natural. Everything on my face is natural. Yeah. Thanks to God. Why you are not in Чаро ба America? Амрико нарафтед? Оё рафтан хеле душвор аст? I wouldn't want to go to America. America is good. That's for people that think they want to go, but I Амрико хуб аст, давлати хуб аст, ман метавонам, осон аст рафтан ба Амрико, аммо ман бештар дар Осиё шавқ дорам. Ман мехоҳам, ки Осиё. Ва боз инро мехоҳам қайд кунам, ки ман як бор ба Тоҷикистон омадагӣ будам. Аз ҳамин сабаб ман Тоҷикистонро интихоб кардам ва ба Тоҷикистон омадам. Ва бояд гуфт, ки мардуми ин ҷо хеле меҳмоннавоз ва хушомад хушомадед мегуфтагӣ ҳастанд ва ин маро мафтун мекунад. Stay here. Are you Шумо married? шавҳар доред? Do you have a brother for me? Бародар дорем барои ман? Thank you. I appreciate. Ман оиладор нестам ва хеле хеле ба рӯзҳои наздик оиладор шуданӣ ҳастам. Who is he? Кист ӯ? He's a Nigerian. What is his name? Номаш чист? Now I'm very Хеле изо мекашам, ки номи онро гӯям. Ин хуб нест, ки пеш аз оиладор шавӣ номро гирем, барои ҳамин биё номша нагирем. Will he come Ӯ to ба Тоҷикистон Tajikistan? меояд? Yes, he will come to Tajikistan. Yes, When? because Кай? Maybe next year. Шояд соли оянд ба Тоҷикистон биёяд, то ки аз табиати зебои ин диёр баҳрабар шавад. Beautiful here. Can you Барояш sing ягон for суруд him? мехонед? Okay. Oh, won't you stay with me? 'Cause you're all I need. This in love is clear to see. And darling, stay with me. Perfect. Thank you, thank you, thank you very much. Where Тӯйро will дар be куҷо the wedding? мегузаронед? Okay, the wedding will, we have two places. It Мо ду ҷой дорем барои гузарондани тӯи худамон: якта дар Нигерия, якта дигараш дар Ҷумҳурии Тоҷикистон. How will be the Тӯйҳо wedding дар он ҷо чӣ гуна in мегузаранд? Nigeria? Тӯй дар мамлакати ман ин хел мегузарад: ҳам домод рақс мекунад, ҳам арӯс рақс мекунад ва бо илова бар ин ҳама рақс мекунанд. Хӯрдан бисёр мешавад, бисёр мехӯранд. Ман медонам, ки дар ин ҷо, дар тӯйҳои Тоҷикистон, домод, арӯс ҳарчанде ки кӯшиш менамоянд, ки рақс кунанд, аммо кӯшиш мекунанд, ки ором бошанд, оромтабиатро мақсад бошанд. How much Чӣ қадар does he spend? маблағ сарф мекунанд? Actually, in my country, both the husband and the wife's family, they contribute together. So it's not like Дар мамлакати ман ҳар ду оила як саҳм мегузоранд. So both Ҳар ду оила як саҳм мегузоранд, то ки тӯй ҷаззоб гузарад. a perfect wedding. How is the system of Аслан системаи migration? муҳоҷирати To Tajikistan. шумо ба Yes, to кишвари мо чӣ гуна аст? It's quite very easy because for a country like my country, Nigeria, we don't have Tajikistan embassy In my country. So what we do most of the time is Хоб, масъалаи мигратсия осон аст, қулай аст. Барои чӣ? Барои он ки мо сафоратхонаи Тоҷикистонро дар давлати худамон надорем ва аз давлате ки сафоратхонаи Тоҷикистон дар ҳамон ҷо ҳаст, мо метавонем, ки ба он ҷо сафар карда, виза гирифта, виза барои рафтан, пас он метавонем, ки ба Тоҷикистон биёем. Ва боз ҳаминро бояд қайд кард, ки визагирӣ ба Тоҷикистон хеле қулай аст, агар дар чорчӯбаи қонун рафтор кунӣ, ягон қонунро вайрон накунӣ. So you will not have any problem with migration here in Tajikistan. Шумо дар Тоҷикистон ҷои кор пайдо кардед? Хоб, аслан бале, ман дар ин ҷо ба ҳайси муаллимаи забони англисӣ корро фаъолият менамоям ва инро бояд гӯям, ки дарсҳои ман онлайн, тариқи онлайн мегузаранд ва боз бисёр банд мешавам бо ҳамон волонтёр будан. Ва ҳангоме ки ман кӯдакони зиёдро мебинам, мехоҳам, ки ба онҳо баъзан вақт бепул забони англисӣ биомӯзам. Ва боз дарсҳои онлайн ҳам баъзан вақт пулакӣ, баъзан вақт бепул дарс медиҳам. Аз шоу бизнес даромаде ба даст намеоред? Of course, show business is it's even where you can get very quick money because everyone wants to be happy, and music, for example, music makes people very happy. Бале, аз тариқи шоу бизнес даромад ҳар гуна аст. Мисол, бас сабти клип, ба маърака рафтан, тӯй ё ин ки ягон ҷо рафтан, суруд сароидан, ҳар гуна аст. Мехоҳам бипурсам, ки писари Пенҷи Анаев, Равшан Анаев, ба Эбигел аз тӯйҳо чанд сум медода бошад? How much does Равшан Анаев pay you? Give me money. Give me money. He didn't pay me. Вале пул ба додагӣ неста, пул ма бите. Okay, no, let me say, okay. Мехоҳам ҳаминро гӯям, ки Равшан Анаев ба ман ҳамчун бародар аст ва пул дар ҳаёти ман нақши асосиро намебозад. Дар ҳаёти ман пул не, муносибат нақши асосиро мебозад. Ва ман бояд гӯям, ки муносибате, ки ман ҳамроҳи бародарам Равшан Анаев дорам, дар сатҳи хуб аст ва ман аз ин розӣ ҳастам. Байни шумо ва Равшан ягон муносибате нест? No. You're hearing me now. Мехоҳам ҳаминро гӯям, ки байни маву бародарам ягон чизе нест, ягон чизе нест, барои он ки ин кас хонадор аст, зани худро, ҳамсари худро дорад. Намехоҳам, ки дар зиндагии як кас дахолат кунам. Мо танҳо дӯстем. Муносибати мо, бале, муносибат аст, вале муносибати бародарона, муносибате, ки ҳамчун бародар ба хоҳари худ дорад. Right now. Hey, Душанбе мурумта, мурумта, hey, hurumta, ширин ширин чо ханди, бошам теки баханди. Каме таваққуф кунем ва ягон суруде бихонем, суруди тоҷикӣ. Tajik song? Okay. Okay, let's sing together. Are you ready? Готов? I'm ready. Okay. Ҳусну ҷамолат хаёлам монда, ширин нигоҳат бас ҷаҳонда, бигир дастам, мастам, масти ҷамолат шудам, хастам, бастам дил ба нигоҳат. Оҳ, ту кабутарӣ ё ки парӣ, ё ба гулистон дилам мебарӣ. Оҳ, ту кабутарӣ ё ки парӣ, ё ба гулистон дилам мебарӣ. Намедонам, ҷур хондам, ҷур нахондам, мутахассисон баҳогузорӣ мекунанд. Хайр, дар зер бинависед, ки ҷур хондем ё ҷур нахондем. Ба ҳар ҳол, садои хеле зебо дорад, садои қавӣ дорад Эбигейл. Чанд то дӯст доред шумо дар Тоҷикистон? Oh, wow. First of all, from Instagram, I know that a lot of people love me on Instagram. I see how Рафиқ бисёр дорам, рафиқ зиёд дорам ва инро мехоҳам гӯям, ки рафиқҳои ман хурду калон, писару духтар, падару модар ва танҳо дӯст, рафиқ. So I cannot count. Инстаграми худро ба ман My нишон Instagram? диҳед. Okay. О, Эбигейл Инстаграм дорад ва дар инстаграмаш Эбигейл хачаи поён Аволее. Yes. Аволее навишта шудааст, шумо низ метавонед пайдо кунед. Ман инстаграми Эбигейлро инҷо мегузорам. Сенздаву Зиёда аз 13 000 follower дорад, вале шумо пайваст шавед, Эбигелро он ҷо пайдо мекунед. Everybody knows you in Tajikistan. Ба шумо ташаккур мегӯям ва ба аҳли тамоми кулли Тоҷикистон ташаккур мегӯям, ҳамон одамое ки маро дӯст медоранд, хурсандии худро бо ман тақсим мекунанд. Ҳоло барномаи мо ба охир нарасидааст. Шумо чанд солаед? How old do you think I am? Чанд сол метавон? 22. Oh, я стесняюсь. 22. Now I'm shy. No, I'm not 22. I'm 31. See you. Wow. See you, yak. See No, you, yak. No. Серьезно. It's impossible. I'm 31 actually. Really? Yes, real age 31. Any plans? Нақшаҳо чӣ гунаанд? Oh yes. Хуб, бале, як нақшаи хело нақшаи махсус дорам. Мехоҳам, ки бо забони тоҷикӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон як суруд дар бораи модар сароям. Ва ман медонам, мехоҳам дар бораи падар низ сароидан хуб аст, аммо мехоҳам, ки дар бораи модар суруд сароям. Ва ман инчунин медонам, ки шумо ба ман кӯмак мекунед, аз хирадмандонаи сурудҳои худатон ба ман якта пешниҳод карда, то ки ман суруди ҷаззоб сароям дар бораи модар. Out there. Okay, I will write. Ман менависам. Please write. For you. Oh, Раҳмат калон. I'm very happy. I'm very honored that you write for me. Шумо дар Тоҷикистон мемонед ё ин ки ба Нигерия меравед? Ман дар ин ҷо истоданӣ ҳастам ва ман метавонам, ки зуд зуд рафта падару модари худро ба мамлакати худам хабар гирам, аммо мехоҳам, ки дар ин ҷо истам, барои он ки мехоҳам аз иқтисодиёти ин давлат бохабар бошам, мехоҳам, ки мардумро хубтар, бештар, наздиктар шиносам, чӣ гуна ҳастанд онҳо. Одамон ягон сухани бад намегӯянд? Actually, in Tajikistan, not just in Tajikistan, everywhere in the world, we have good people and bad people. But the thing is, for me as a person, personally, and as a lawyer, I try to study people's character. Шахсан мехоҳам ҳаминро гӯям, ки чӣ хеле ки мо медонем, ҳама дар ҳамаи ҷо ҳастанд одамони хуб, одамони бад. Ва ҳангоме ки бо ман ягон ҳамхелии гуфтагии шумо бори ҳам гапҳо бо ман рух диҳад, ман кӯшиш мекунам, ки ҳамон барои худам рафтан гирам ва агар ҳатто ҳамон гуна намуд бо ман рафтор низ кунам, кори худамро кардан мегирам. I ignore and just look over it and move on. This is my personality, actually. Ғизои тоҷикиро дӯст медоред? Бисёр бамаза. I like курутоб. Oh, I can even make курутоб. I can make курутоб. It's not difficult at all, actually. Хӯрокҳои ҳама хӯрокҳои Тоҷикистон ба ман писанд омадагӣ аст ва бисёртар ба ман қурутоб ва ош писанд омада. Ман ҳатто қурутоб низ пухта метавонам. Ин хеле осон аст, душвор нест. Ош пухта метавонед? I can try. I think I can try. I have watched a lot of my friends cook it. Кӯшиш мекунам, кӯшиш ба ҳар чанде ки душвор бошад, кӯшиш мекунам, то як бор бипазам. Maybe on video and see how I do. I can try. Дар бораи ғазоҳои Нигерия ҳарф бизанед. Nigerian food, it's very interesting also. Like you have your palof, we also have our own major food. It's like rice. You use rice, you use tomato. You use. Бале, мо низ дар Найҷерия, дар Нигерия хӯрокҳои бомаззаи худамонро дорем. Ва чӣ хеле ки шумо дар Тоҷикистон хӯроки ош палов доред, мо дар Нигерия ҷалов дорем. Ӯ хеле осон аст, аз биринҷ ё гӯшт ё гӯшти мурғ ва помидор омода мешавад. Чӣ хеле ки шумо дар Тоҷикистон хӯриши сабук ба самбуса доред, мо низ дар он ҷо хӯриши сабук дорем. Дар Нигерия ном дорад маймой. Delicious. Delicious, very delicious. Ғизоҳои Нигерияро ба фикрам ёд кардед. Бале, каме ёд кардам, бисёр не. Барои он, барои чӣ каме ёд кардам? Барои он ки ҳамон хӯришҳои сабук, ки гуфтаем, чизҳои ҳамон ингредиент, ҳам чизҳои барои тайёр кардан ман дар Тоҷикистон дорам. Ҳамин чиз ҳаст, ки Тоҷикистонро беҳад хеле зиёд дӯст медорам. Аз Эбигейл хоҳиш мекунем, ки як таронаи дигар бисароянд ва боз суҳбатро идома медиҳем. Мутмаинам, ки суҳбати мо ба шумо писанд омад. Эбигейл, як тарона месароем. So, эй бачо, ба пеш, ба пеш, як тавон ҳамеш, ҳамеш. Эй бачо, ба пеш, ба пеш, як тавон ҳамеш, ҳамеш. So, пешам биём, бурумта, хурумта, э хурумта. Ширин, ширин чо ханди, башандехи баханди. Thank you. Yes, it's actually a love song saying, "Come, come, please, you're sweet, you're," what's the, it's just basically a love song. Бале, мефаҳмам, кам кам мефаҳмам, аз ҳамон калима, калимабандӣ мефаҳмам, ки ба пешам биё, мӯят ин тавр аст, аз калимабандӣ мефаҳмам кам кам, каму беш. And you're praising the guy. Okay, that's you. You're the best guy ever, and all of that. Пешам биё, хурумта. Come, yes. Пешам. Come here. Yes, come here. I will eat you. Инашро намехостам бигам, аз шумо сароидаед. Рафтум сари надуна, дидум гармае поёни кароте. Як суол дорам ва ин охирин суол аст. When wedding? Wedding will be next year. Next year. Следующий год. Yes. Day? Ҳатман ба шумо рӯзашро гап мезанам. Барои омаданатон ташаккур мегӯям. Thank you for inviting me here. I'm so happy to meet you finally. Дӯстони азиз, барномаро инҷо ба анҷом мерасонем. Эбигел барои ман тӯҳфа овард, акси маро нашр кардааст дар куҷое, дар ин қоби зебо гирифтааст ва барои ман овардааст. Бисёр шод шудам. Ин аксро ман дар хона мемонам, дар ягон ҷои хуб овезон мекунам, ҳамеша дар пеши назарам хоҳад буд, як хотира аз Эбигейли нозанин, ин духтари зебо. Ва орзу мекунам, ки тӯяш барпо бишавад ва дар рӯзи тӯяш ҳамаи моро даъват бикунад, биравем, дилхушӣ кунем, шодӣ кунем, барояш хушбахтӣ таманно мекунем. Хайр. Мегирям аз хурсандӣ. Ман низ шод шудам, ки шумо маро даъват кардед, инҷо омадам. Ман ташаккури хос мегӯям ба Акбарҷон. Шумо Акбарро то ҳанӯз надидаед, вале имрӯз ман Акбарро бо шумо ошно мекунам. Акбар рафиқи ман аст, дӯсти ман аст, нафаре, ки ҳоло дар таҳияи ҳамин барнома ба мо хеле кӯмаки зиёд кард, суханҳои Эбигейлро аз инглисӣ бо тоҷикӣ тарҷума кард, яъне мутарҷим, ҷавони навхат, хеле фаъол, бомаърифат, доно. Ва касоне, ки мехоҳанд забони англисиро ёд бигиранд, ба ягон ҷо нараванд, ҷустуҷӯ накунанд. Аз рӯи методика, аз рӯи услуби хеле осон Акбарҷон забони англисиро ба хурду бузург нишон медиҳад. Аз кӯдаки 6-сола то пири 70-сола метавонанд муроҷиат кунанд. Сипос ба Акбар. Ташаккур ба ҳамаи шумо, ки моро тамошо кардед, ва ташаккури зиёд ба акаҷони худ, акаи Орзу мегӯям, ки маро ба барномаи худ даъват намуд. Ва ба ҳамаи шумо гуфтанӣ ҳастам, ки ва тавсия доданӣ ҳастам, ки омада забони англисиро ёд гиред. Well, try to come to learn English and try to develop your speaking. Gonna see you later. All the best. Bye.